салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои нигоҳи ҳангур ва боғ, тамошобинони муҳтарам, имрӯз 14 июни соли 2024 мебошад ва ман ба шумо ангури афсонаро нишон медиҳам, кишмиши амрикоӣ. Украинцо инро хелоин гуфтанд. номи асосии ин таваллудаш амрико мебошад. номи асосияш ин ангуштҳои хандаовар. дар ҳақиқат ангуштҳои хандаовар аст, лекин номи тоҷикӣ хушрӯ мондем афсона. афсона хушош майда аст, барои он ки ниҳол майда аст. вале салака калонтар мешад. як одам гуфт ки ин ангури ту камашта 15 гуфтем ин ангур 2 сола аст, 2 солагиша баст аст ҳамин. гуфт ки не, ин ангури як 15 солае. хакун бовар кунед, накунед ҳеҷ гап не. дар ҳақиқат ангури 2 сола аст ва инро бинед. ва ин ангурашро бинед. ин ангур аллакай бачахӯрак шудааст. ин тезпазакам будааст. ҳай инҷо сабзам дораду, мана ин сабзам дорад ки ина бинед ки бо сурхам шудааст. бисёр ангури баъд ба маза мешавад. ин ҳоли сиёҳам мешавад. инам сиёҳ мешавад. акаи ин дар ҳисор, навори мо дар ҳисор аст, дар хонаи акаи ҳоҷи Абдулло. Акаи Абдулло хуш омадед. Акаи Абдулло ҷон, шумо аз ҳамин худохоҳат тирамода чандта фурӯшта тайёр мекунед? 150 та. Як сати дигар ман тайёр мекунам, 250 та дигар нест. ҳамдиёрони азиз, ин ангуре ки мебинед имрӯз 14 июнда аллакай ин ранг гирифтааст, аввали ба пурра напухтааст. ҳозир кани як ма чашам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. як чашам мана бинед, чиле ки ман қади чиқадр дароз аст. ина бинед. ин ҳоли хушои майдаҳак аст. ҳоли ба қувват шавад ангур бо дароз мешавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ин бовар мекунед, қарс мекунад. Аммо дар хона хӯрдагӣ ҳастам. мана ҳоли хом аст, бинед, пушташ кабуд аст. хомтар аст. мана инаш сурхтар аст. қарс мекунед, гӯш кунед да. бачахӯрак шудааст. аллакай ширинӣ пайдо кардагӣ. ина бинед. ина гуфт худо раҳмати Убайдулло Раҷаб. ҳу сафар нунда худ гирфта трушае. Убайдулло Раҷаб худо раҳмат кунад ҳам ки гуфт. ина бинед, сета мегирад. ҳамдиёрони азиз, дасти ман холӣ аст, ин бодиринг нест. ин ҳамин аст, қарс мекунад. ана ҳамагӣ фикр мекунам, бо ки мебурорад намедонам. акун дар бораи пайдоиши ҳамаи ангур гап занам. падари ин ангур пайдоишаш дар Туристон ман ҳастам. ина аз хориҷи кишвар ман овардам. якум маротиба зиёд кардагӣ. қаламчи ҳамиро ман $500 харидагӣ будам. оварда зиёд кардам дар Тоҷикистон ки то Тоҷикистони мо обод шавад ва мардуми мо аз амрикоиё ягон фарқият надорад. ҳама хеле ангури қарс карда хӯрад. ина мега ки рӯи дарсхонда бурорем агарим ака рӯзи ид. ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мегум хӯрдан гирем дига. охи ангури нав. қаба мазаи. хай кадоми хоҳишманда пула ҷамъ кардан гирад, заказ кардан гирад аз ман аз шумо. мана мо гуфтем ки ин бисёр мебандад. набинед. дар ҳақиқат ҳоли лахони ман аст. бо аз хони ман ин афсонаро ҳозир пазад афсонаи ҳақиқӣ мешавад. ан ҳаминҷо ҳама афсонаи ҳақиқӣ мешавад. ман салакак дер карда омадам, барои ки афтоб шишт. мана афтоб шишт, бегаҳ шуд. ин навор мумкин он қадар бо сифат набиёяд. мана инашам ранг гирифта истодааст. мана бинед. ҳамин як ручка борин ғафсӣ дошт соли гузашта. мана бинед чӣ қадар бастааст. набинед чӣ қадар хушрӯй шуда истодааст. кадоми хариданӣ аст. ҳамина барвақтарак харитон ки тамом мешавад. ин моҳи ҳам декабр аввалаш тамом мешавад. 150-200 дона чи аст. як одам мумкин омадамаша мегирад. нисбат ба авватар ин имсол қиматтар мешавад, авватар арзонтар мешавад, чунки авватар бисёр кардагӣ аст. халқ тамоми регар пур аст, лекин ин пур нест. ин пахтақанд ва дигар ниҳолҳое ки мо ба шумо реклама мекунем, оянда
کم است امسالش. برای این نهالش سالکک و مانند اواتر که سال گذشته 170-200 سوم بود، این هم خیلی می شود، لیکن بعد ارزان می شود از سال دیگرش. خدا خواهد بسیار که شد. ما هم نداشتیم این قلمچش را که بسیار کنیم، برای همین قدر می شود. همدیاران عزیز، من یک نوارچه از انگور افسانه به شما نشان دادم. حتما از این انگور افسانه در خانه‌تان سبزونید، فرزندهایتان رو، پدر و مادرتان رو خرسند کنید. در پناه خدا باشید، خدا نگهبان شما باشد. اگر معقول باشد یک لایکی به پول مونید، مایلش می پد لیت کنید، لایکی به پول مونید، دیگر هم بینه نکنه، خصیصه نکنید. از شما هیچ که پول نمیپرسد. رحمت به دقتتان.